ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони ҳамешагии сомонаи далер офисиал. дӯстони азиз, боз дар навбари имрӯза мо якчанд мошинҳои нав қабул кардем. ба шумо пешниҳод мекунем ба нархҳои арзон. агар шумо низ хона, мошин, замин, квартира ягон техника компания умуман чизе барои фурӯшида кунак дошта бошед, марҳамат сурат маълумоташро дар ватсап мо равона намоед. мо дар видеои баъди дар канал мегузорем. аз ҳамаи шумо хоҳиш ба видеонавор лайк гузоред, ба канал подписатсия кунед, дастгирӣ кунед. мо барои шумо мошинҳои беҳтарин, видеонаворҳои ҷолиб пешниҳод мекунем. фикру ақидаи худро дар комментария нависед дӯстони азиз. ба шумо кадом нам мошин лозим аст, мо ҳамаша дар фикри шумо ҳастем. ба ҳама шумо дӯстони азиз тамошо фақат. дӯстони азиз, мотоциклҳои нав қабул кардем барои шумо. бародаре ки дар комментария хоҳиш кардан ки мотоцикл ба навор гирем, маромад дӯстони азиз, бо се намуд нарх, се намуди мотоцикл қабул кардем. 7400 сомона, 8000 сомона, 11500 сомона, ки ду та инҳо моторашон 110-анд, як тагаш мотораш 200 куб дӯстони азиз. маромад бародаре ки хоҳиш кардем, дар ҳамин рақамҳои 935 03 79 70 муроҷиат кунед. дар ҳамин ватсап ҳам дорад, дар ноҳияи панҷаем дӯстони азиз. солашон 2003 сола. агар шумо хоҳем боз заказ кунед, шумо иншоалло ки тибқи закази шумо пешниҳод мекунам, мерем мотоциклҳои хутона рафта мегирем. дар солҳои 2023 ман сӯзишворишон танҳо бензини холӣ камрасходам дӯстони азиз. маромад барои шумо мотоциклҳои хостаи шумо. аз номи сомонаи мо гап занем, шумо арзон. Assalomu alaykum aka. Ina mototsikllar zaradaки benzinaки Motorola ҳамаш омадаги. Ина намудаш омадаги 6,5 не намудаш утка мегам пачка 7,5. Ина скутерои зарадаки ҳам дорем ки ба як зарадаш 80 то 100 километр мегардад. Ина Motorola маста Motorola зарадаки ҳамаш запаска балон катян ҳамашон пачка. Motorola оптоишон 13,5 14,000 сомон дастсафкаш кати то дани дари хона. Иниш 8,000. ҳамаш бо иншоалло бо савдо мешава, арзон тарак мешава. ҳамаш пачка 0 пробег кати ягон таш гаштаги нест. Motorola запаска балон доран, аккумуляторои калон задаги. Volkswagen Passat мо дар равон кардан, бародар бисёр хоҳиш кардан ки сароша мошина бояд фурӯшем. бо нархи 30,000 сомонӣ боз муомила ҳам дорад. мошини айни ҳол дар ноҳияи восеъ қарор дорад. сӯзишвориаш бензин газ аст. солаш 98 сол, мотораш 1.6 литр аст. камрасходи хушрӯи фасони ҳама тарафа кардаган. коробкаш механика. рақамҳои соҳиби мошин барои муроҷиат кардан 905 66 61 51 занг занед. аз номи сомонаи далер сар гап занед, шумо иншоалло ки ягон сумша арзон мекунад. ва арзон ҳам мешавад. 4 та балони 70-80 фоиза. соҳиби мошин қайд карда ки касоне ки харидори аниқ нестен, хоҳиш мекунем нороҳат накунем. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дорои яксола ҳуҷҷат, ҳама тарафа беҳтарин, фасони хушрӯй. як лабабои қафоша иваз кардан лозим шудагӣ мегӯяд. хулоса ки лабабои қафош ҳамон шишаш камтарак маззаш нест. маълумоти бештар мега тавассути телефон. аз ҳамаи шумо хоҳиш бародарои азиз, касоне ки моро тамошо мекунен, дастгирӣ мекунен, раҳмат. ба ҳамаи шумо ҳамон лайкҳоро фаромӯш накунед дӯстони азиз. бардоро бисёртон дархост кардан ягон некси арзонак ба навор буги бардорҷои навари шумо меофтем. солаш 1994 южни корея. южни корея сол моторш 1.6 инжектор трамбиор, сӯзишворӣ бензин газ. то моҳи декабра ҳуҷҷат диско простой резнош каҳнай бардоро фаромӯш накунед. нарушнои бернат дорад бардоро. ҳам чиза фаромӯш накунед. чизе ки гуфтесем бинед. нарушной дорад. боз такрорам мекунам. бинед бардоро то моҳи декабра ҳуҷҷат 10 литр 100 километр қайкеса. хай хитон бинен ҳами гирдаванаи мошина хитон тамошо кунед дар ҳамин наво. бардоро чи проблема як. соҳибаш гуфтеса ҳама дардоша бугу. ин афшукои салони ақиби мошин. ки бия бо нови накранега. ин эҷай дар шудагия. кадомет ки мошин хари пешаки мегум бародар. электропакетош кор мекунад?
да чӣ кор мекунад да чӣ не соҳиби мошин гуфтесай коробкаш механикай пробегаш 394,000 пробегай некси хароб барои шумо ҳастай каломет ки ина потолокш суми чанд сом шид ба 9000 сомон мега айнуми канали мо занг мезанед мебининеш бо арзон мекуна ами соҳиби мошин гуфтесай номро телефон тая бор бигӯ 989 07 09 42 номраша дар рӯи экрани мо шумо ҳастед занг бизанед хитон қатъияка савдо кунед боз арзона мешавед бародаро бисёртон гуфта буден ҳамон бмвра як борига навор ки дарун берун хушрӯ навор ки бифаҳмон ина барои шумо навор кардесем солиш 98 моториш объем 1.8 ё 2 ай бародаро фаромӯш накунед бмв тройкой светои металлик дискои 16 нав и дискаш запаска садага вақибгиш ҳасте хона дамега резинош зимни нав светои металлик ҳуҷҷатҳо чанд қабат то моҳи сентябра ҳуҷҷат тройка айкино барои бисёртон айсоне барои шумо ина бародаро фаромӯш накунед ҳамун лайка бизак шери нард гӯш ки бо диққат ина дискора бинен як ҳодиса ина пшкош кожни чихолои кожни задагиай сиделниёш чи ай латагия бародаро фаромӯш накунед чихолош кожни да дари пеш электропакетай да таъқиб рӯшноя газ эълони навбатӣ дӯстон азиз Opel Astra F ки дар комментари якчанд бародар мода муроҷиат кардан ина барои шумо дӯстон азиз Opel Astra F ки айни ҳол дар ҳисор қарор дорад мошинча бо нархи 30,000 сомонӣ сисӯрияш бензин газ аст солиш 97 сол моториш 1.6 литр камрасход аст бениҳоят мошина таъриф кардан фасони хушрӯй моториш нав аккумулятор нав 4 та баллони 100%. хоб мошинча дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад сӯрош набояд фурӯхтан лозим аст маълумот касоне ки харидори аниқ ҳастед дар ҳамин рақамҳои рӯи экрамда 882 22 1900 муроҷиат кунед аз номи канали мо ва иншоалло ягон шумо арзон мекунем дӯстон азиз аз ҳамаи шумо хоҳиш ҳамон лайкҳои қиматбаҳоро монен видеоро то охир тамошо кунед касоне ки то охир тамошо мекунед ба пеш нависен мо шумо иншоалло ки розием бошед азиз мо барои шумо фақат мошинаи арзон ҳаракат мекунем монем азиз шумо фақат дастгирӣ кунед аз шумо дастгирии мошинҳои арзон аз мо мошин навбати вазн нива дӯстон азиз айни ҳол дар муъминобод аст мошин бо нархи 25000 сомонӣ ака як нива арзонтар монад илтимос ина ҷураҷон барои ту нива бо нархи 25000 сомонӣ сӯзишвориш бензини холӣ ҳар нивара то ҷое ки ман медонам дар аму деҳо бисёр истифода мебарам бениҳоят мошинча фасони хушрӯй сӯзишвориш бензини холӣ солиш 1997 сол коробкаш механика моториш 1.7 литр харидорони конкретни метавонед дар ҳамин рақамҳои 988 01 02 66 муроҷиат кунед мошинча мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад хулоса мошина бояд срочно фурӯхтан накунад касоне ки харидори конкретни ҳастед занг занед боз муомила мекунем тага ҳама тарафа мошин на хаду короче 4 та баллони 80-90 фоиза ҳама тарафа кардагиай харидори конкретни муроҷиат кунем боз арзон ҳам мешавад ваз приора дӯстон азиз бо нархи 40000 сомонӣ сӯзишвориш бензини холии газа дагин аст дагар ки срочно сум дар кора мошина бояд бифурӯшем як дар дора кондитсионерша нишон дар кор мега ҳамин қадар дора тамом а камера нагуфтам вайронай мисол сухтагай амиқа ки бояд нишон додан лозим шудагай сӯзишвориш бензини холӣ солиш 2013 сола мошинча ва қадар кӯҳна ҳам нест бародаро гиромӣ моториш 1.7 литрай бода қайд кардан ки камрасходай коробкаш механика рақамҳои соҳиби мошин барои муроҷиат кардан 933 21 33 21 марамат муроҷиат кунед мошинчара иншоалло ки ягон сум арзон мекуна барои шумо мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад солиш 2013 сол коробкаш механика яки бародаре ки приора хар ҳастем марамат бас приора барои шумо
ده بالاسیت دوستان عزیز این حال در دوشنبه قرار دارد نرخش 40000 سومانی شوش بنزین خالی گاز دگنه سالش 10700 سال موتورش 1.6 لیتر کاروکش مکانیک دوستان عزیز. اینا برای شما ماشینچای فسان خسرو همه طرفه قانون و قاعدهش قطعی دوستان عزیز. سالش 10700 سال است. ماشین کهنه هم نیست، کراسش نه فسان خسرو در اون برن همه طرفه توزه. ماشین یک دست گشتگی همگی با بنزین. سا گاز دگنه قریب همه جاش میگه زاودسکوی ای تاکسی زدگی نیست. خلاصه که ماشین بسیار تعریف کردن همه طرفه زدگی پوسیدگی یگان جاش وارد پرید نداره. خلاصه ماشین توزه هکه. خلاصه ماشین چه اقدر گشتگی نبوده در تک نویز خوب میگه. خودش صاحب ماشین در مسکو است. خریداری کنکریت مرمت 915 64 23 64 مراجعه کنید. باقی در امان خدا، خداوند همه تا نگهدارش است. تا ویدیوهای بعد.